7 апрели соли 2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади иштирок дар тантанаҳои ҷашни Наврӯз, мулоқоту суҳбат бо сокинон ва ифтитоҳи як қатор иншооти ҷашнӣ ба вилояти Суғ ташриф оварданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси вилояти Суғ Раҷаббой Аҳмадзода ва дигар масъулону намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии маҳаллӣ истиқбол гирифтанд. мавриди зикр аст ки дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғ бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ифтихори ҷашни Наврӯзи оламафрӯз ва дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 30-солагии истиқлоли давлатӣ як силсила иншооти таъиноти гуногун бунёд ва тадбирҳои зиёди ободонӣ амалӣ шудааст.